тантанаи бошукӯҳ бахшида ба ҷашни сада доираи васеи сокинон хоса кишоварзону боғдорон, чорводорон дар маҷмӯъ аҳолии касбу кори гуногуни ноҳияи шаҳри навро ҷамъ овард. дар ин рӯз ҳар як иштирокчӣ бо рӯҳияи болида аз фарорасии ин ҷашни мулки номдор хушҳол гардида бо ҳам шодиву хурсандӣ менамуданд. дар чорабинӣ вобаста ба пайдоиш, вақти баргузорӣ ва унсурҳои он бо такя ба сарчашмаҳои таърихию адабӣ ибрози андеша карда шуд. дар маҷмӯъ ин маросими қадимтарин ва нодиртарини мардумӣ яъне ҷашни сада дар ноҳияи шаҳрнав ба таври густурда ва бо баргузории намоиши маҳсули дастранҷи мардум баргузор гардид. ҷашни сада дар даврони истиқлолият дар қатори наврӯз ва меҳрибон эҳьё гардид. ҳамасола дар саросари ҷумҳурӣ ҳамчун иди миллӣ бо шукӯҳи хоса таҷлил карда мешавад. сада ба мисли ҷашни меҳрибон бештар алоқамандӣ дорад ба шароити иқлим ва кишоварзӣ. аз ин рӯ дар ин маърака асосан кишоварзони ноҳия дастранҷи хешро ба маъраз гузоштанд. гузоштани маҳсулоти кишоварзӣ яъне ҳосили зироат ва боғу тогзор ки бо заҳмати зиёди марди деҳқон ба даст меояд, аз серҳосилӣ ва фаровонии маҳсулот дар ноҳияи шаҳрнав башорат медиҳад. хӯрокҳои миллӣ, ҳунарҳои дастӣ ва дигар расму анъанаҳои суннатие ки ҷашни садаро ифода мекунад, дар ин маърака ба намоиш гузошта шуд. мардуми ноҳияи шаҳрнав чун дигар сокинони мамлакат дар рӯзи таҷлили ин ҷашни мардумӣ бо афрохтани гулхан ва доир намудани мусобиқаи паридан аз болои он дар ҳалқаи ёру дӯстон суруду таронаҳо хонда аз ба поён расидани фасли сармо хушнудӣ мекарданд ва ҳарчи зудтар расидани гармиҳо ва наврӯзро орзу менамуданд.